Ассалому алайкум, дӯстони азиз. На баҳри шумо бояд яга ВАЗ 2107, мақсад, тозак, родной краска. Бовар кунен, мухлисо ё бовар кунен, беҳад бисёр буда заказ кардан. Бояд яга тозак ша ёфтем, родной краска, дӯстони азиз. 2004, бензини хулӣ, яксола тонировка, яксола ҳуҷҷат кардагия, тонировкаи 100%, дӯстони азиз. Мошина родной краска, краска шидаги нест, дӯстони азиз. Мотор якшаши, карбюратор ина тамошо кунед, дӯстони азиз. Нигоҳ, хе мошини состояние, бовар кунед, родной краска. Ина марамат, дӯстони азиз. Барои мошинча жилет кардагӣ нест, жилет накардиан, чорта дискобалони пачка мегад мондагӣ. Родной краска, краска шидагӣ неста. Обшивкош тоза, тонировкаи 100%, дӯстони азиз, яксола. Скамейкош ягон кор надорад, дӯстони азиз. Сабвуферакҳои фасон мондагӣ, чиста мошинчаи малаки. Ина марама, ҳолати балонош пачка, дӯстони азиз. Лекин мошинча состояние зури бад. Ина марама, тамошо кунед, чӣ тоза. Дӯстони азиз, нархи мошина мега 28 000 сомон мега, бо муомилаи хуб дорад, дӯстони азиз. Номерош подарка. 28 000 сомон бо муомила дорад. Мотор, коробка, ҳамашда гарантия, дӯстони азиз. Давенис худ давенис ва родной краска, дӯстони азиз, краска шидагӣ неста. Ина мақсад, ки мошинчара сабвуферои буққагӣ мондагия. Мошин дар шаҳри Бухтарай. Омада ай пеш мегӯяд, биен, бинен, ҳай кунен, маъқултон шид, ячи муомила мекунем, мега. На марама, дӯстони азиз, 28 000 сомон бо муомилаи савдои хуб дорад. Марама, срочно, мошин дар шаҳри Бухтар.